Ҳадияи яздон биҳишти мо ватан ватан, шаҳ китоби сарнавишти мо ватан ватан. Дилшодҷон, ай гуфтаи отат набуро, отат рост мега. Ҳеҷ кай ошиқи обрӯ нагирифта ки ту бигири бачам. Охи, ту аввал як ту масалан гирим корҳои хона фикр кун, як соҳиби касб шав охир. Я? Раимов Дилшод. Ки як зана хабар ги ки хона омад. Раимов Дилшод. Ойлай Раимово. Ки будааст? Мардаги айдине омада рафтест аблавай. Аблава? Ягон кас ҳаст? Аблава! Аблава! Э мардак, э мардак! Мардак, о Дилшод ку майлу, о шумо куҷо гирехтесте? Аблава! Ҳа чӣ? Армия ба полковник дар кор нест?